воқеан ҳам аҷиб аст ки агар китобро чандин маротиба такрор ба такрор хонем, он дар назарамон бузургтар мешавад, мисле ки дар ҳар бори хондан чизе байни саҳифаҳо боқӣ мемонад: эҳсосот, андешаҳо, садоҳо, бӯйҳо. ва вақте шумо баъд аз чандин солҳо китобро дубора саҳифагардон мекунед, он ҷо худатонро дар меёбед, каме ҷавонтар, каме дигаргунатар аз ҳозир. гӯё китоб шуморо миёни саҳифаҳояш чун гули хушкида ҳамроҳ бо як вақтҳо дӯст ва ҳоло нафари ношинос нигоҳ доштааст, менависад дар китоби худ нависандаи олмонӣ Корнелия Функе. бинандагони азиз, дуруд. дар бахши навбатии асарҳои хонданӣ мо ба шумо дар бораи қиссаи машҳури нависандаи халқии Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абабдуллоҳ Рӯдакӣ Кароматуллоҳи Мирзо бо номи Дарди ишқ маълумот хоҳем дод. Дарди ишқ аз зумраи он қиссаҳоест ки миёни хонандагонаш баҳои баланд гирифта бо чандин забонҳои ҷаҳонӣ тарҷума гардидааст. асоси тамоми хати сюжети қиссаро воқеаҳои солҳои ҷанги бузурги ватанӣ ташкил доданд ки реаливу воқеъбинона тасвир шудани вазъ аз маҳорати баланди нависандагии муаллиф дарак медиҳад. ҳарчанд қиссаи Дарди ишқ хеле баъдтар аз замони ҷанги бузурги ватанӣ навишта шуда бошад ҳам, муҳитро дар ҳолати реалӣ ба хонандааш пешниҳод менамояд. хонанда ҳангоми мутолиаи қисса аз вазъияти муташанниҷи давр ва дар айни замон ба зери зулми раисони худхоҳу мардумфиреб мондани занону кӯдаконро мушоҳида намуда, қаҳрамони манфӣ Калтаи Мансурро намунаи симои чеҳраҳои мансабталош дар вазъияти давр медонад. воқеан ҳам Мансури Ланг дар қисса тобиши типпӣ пайдо намуда, ифодагари он аст ки пояи зулму ситам ҳамчунон мисли пои Ланги Калтаи Мансур аст ва ҳеҷ гоҳ пойдор намемонад. дар ин замина яке аз довталабони озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Донои китоб аст, андешаашро нисбати муҳтавои асар чунин баён дошт: имсол бори аввал аст ки дар озмуни ҷумҳуравӣ Фуруғи Субҳи Донои китоб аст иштирок менамоям. имсол дар озмун ният дорам ки аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адибони муосири тоҷик иштирок намоям. яке аз асарҳои дӯстдоштаи ман ин қиссаи Дарди ишқи Кароматуллоҳ Мирзо мебошад. қаҳрамонони марказии асар Рустам, Парвона, Калтаи Мансур ва дигарон мебошанд. вақте ки ҷанги дуюми ҷаҳонӣ сар мешавад, мардонро ба ҷанг мебурданд, вале дар ҳамин лаҳза одамоне пайдо мешаванд ки аз ҳамин фурсатҳо истифода бурда мехоҳанд ки ҳама чизро дар таҳти идораи худ дароварда мамлакатро ба коми нобудӣ кашанд. ва дар ҳамин асар яке аз қаҳрамонони манфӣ Калтаи Мансур мебошад ки мехоҳад ки ҳамаи деҳаро дар таҳти идораи худ гирад ва ӯ чунон кирдорҳои бад дошт ки бисёр мардони деҳа ки онҳо дар калхоз ва дигар корҳои фронтӣ ёрӣ мерасонданд, онҳоро низ ба сафи ҷанговарон равон мекунад ва дар деҳа мехоҳад ки худаш якка ҳукмрон бошад, вале чӣ тавре ки мегӯянд баъди то охир боқӣ намемонад. аз ҳамин сабаб вақте ки ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ба охир мерасад, ин одами пасфитратро аз хоки Тоҷикистон нобуд месозанд ва дигар касе намедонад ки ӯ дар куҷо ва дар чӣ вазъият қарор дорад. яъне аз ин асар бармеояд ки ҳар як инсон бояд то чанде ки метавонад тухми некиро пошад ва аз бадӣ худдорӣ намояд, чунки бадӣ оқибате надорад. ва устод Кароматуллоҳ Мирзо дар ҳамин асари худ қайд намудааст ки то чанде ки метавонед ба сӯи некӣ дар ҷодаи некӣ қадам диҳед ва худро аз бадӣ канора гиред, чунки рӯзе мерасад ки некӣ бар бадӣ ғолиб меояд. қиссаи Дарди ишқ муҳимтарин масъалаҳои зиндагиро дар бар гирифта, мавзӯи асосияш маънавиёти инсон ва ҳолатҳои рӯҳиву андешаҳои одамони аз нигоҳи ахлоқу инсоф мухталиф мебошад. яке аз қаҳрамонони асосии мусбӣ Рустам мебошад ки дар тӯли қисса бар зидди ҷабру ситами Калтаи Мансур мубориза мебарад ва ниҳоят нокасиву худхоҳӣ ва ботини нопоку манфури раиси ҳарисро фош мекунад ки дар ин миён худ низ обутоб меёбад. забони қисса хеле шевою фаҳмо ва ширину гуворо мебошад ки бо санъатҳои бадеӣ хеле хуб оро ёфта таваҷҷӯҳи хонандаро аз аввалин ҷумлаҳо зуд ба худ ҷалб мекунад. асари мазкур яке аз асарҳои беҳтарин мебошад ва ман ба наврасону ҷавонон гуфтанӣ ҳастам ки ҳатман онро мутолиа намоед, чунки маҳз бо хондани ҳамин асар метавонед фаҳмед ки ватани мо чӣ хел рӯзҳои бадро аз сар гузаронидааст. аммо бояд аз таърихи ватани худ огаҳ бошем. сюжети реалӣ ва таърихии асар боис шуду Тоҷикфилм аз рӯи он филми ҳамноми Дарди ишқро ба навор гирифт. ин аввалин филм дар замони шӯравӣ бо забони тоҷикӣ буд ки зуд чун худи асар миёни мухлисон шӯҳрати зиёд пайдо намуд. бинандагони азиз, шумо метавонед қиссаи мазкурро аз илхо китобхонаҳои ҷумҳурӣ дастрас намоед.